саволи дигаре ки омадааст, гуфтааст оё хатми қуръон ба майит мерасад ё на? вале ҳамин масъалаам бародарои азиз бисёр бисёр баҳсу мунозираҳои зиёд пайдо кард аз ҳисоби ҳамин шабакаҳое ки мисли ҳамин висоли ҳақу мисли ина тавҳиду мисли дигар ина калимаву аз ҷониби ҳамон нафарҳое ки ин барномаҳоро мебаранд, аз забони ҳамонҳо мақсад баромад ки савоби мақсад ана хатмое ки мешавад, савоби хайрҳое ки мешавад, ҳаминҳо мақсад ба рӯҳи мурдаҳо то намерасад. ин маълум аст бародарои азиз ки ин эътиқоди аҳли суннат нест. ман дар инҷа бародарои азиз як ҳадиси хеле тӯлонӣ аст, вале барои шумо мехонам ки шумо ин чиза донед ки ана ин ҳадис бародарони азиз ҷаноби ибни моҷаву ҷаноби хоб имом мунзирӣ дар ат-тарғибу ва тарҳибуш ва имом байҳақӣ, ҳатто ҳамин албоние ки ин қадар одами муташаддидай, ҳамин ҳадисе ки ҳозир ман мехонам ҳамира ҳатто иснодша саҳеҳ мегӯяд. хоб биёед ба ҳадиса мехонем, аз ҳадис мефаҳмем ки савоби ин кирдорҳое ки дар инҷа ёд мешаванд ҳамашон мега ба рӯҳи мурдаҳои шумо мерасад. ан аби ҳурайра разияллоҳу анҳу қол қола расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васалам инна мимма ялҳақу лмуъмина мин амали ва ҳасаноти баъда мавти. пайғамбар гуфтааст мерасад муъминро гуфтааст аз амалҳо ва ҳасанотҳое ки мекунад баъди маргш, мисли илман алламаҳу ва нашараҳу. бародарои азиз, яъне як олим илмша ба дигарон мебахшад ё аз илмш дигарода таълим мекунад. ана ҳамин бародар, агарчанд ҳамин олим дар хонаи қабрам ки бошад, мардуме ки аз ӯ истифода кардистанд, савоби ӯ ба рӯҳи ҳамон олиме ки дар хонаи қабр аст мерасад. ва валадан солиҳан таракаҳу. дигарш ки аст? як одаме ки як фарзанди солеҳро ба боқӣ монд, як фарзанди хуб, як фарзанди беҳтарин, як фарзанди мақсад муваҳҳид, як фарзанди бисёр ходим, яъне ҳама ҷиҳат дар ҳамин фарзанд хубиҳо дида мешавад. ҳамин хел фарзанда гузошта хонаи қабр рафт, бин аз ҳисоби фарзанди солеҳи тарбия кардагишам савоб ба рӯҳаш мерасад. ав мусҳафан варратаҳу, ё як нафаре ки маблағ дошту як 50 ё 100 китоби қуръона хариду дар хонандаҳош тақсим кард. то вақте ин қуръон ҳаст дар дасти ин мардум, савобаш мега ба рӯҳи ҳамон харидоре ки дар хонаи қабр аст мерасад. ав масҷидан баннаҳу, ё касе ки бо маблағаш масҷид бино кард. ав байтан лиибни сабил баннаҳу, ё як касе як меҳмонхона месозад. вале дар ҷоҳои мо ин хел меҳмонхонаҳои бепул не ки дар хориҷ ҳаст. меҳмонхонаҳое ҳастанд ки мераи бепул хоб мекунӣ, бепул хӯрок мехӯрӣ. ана ҳамин хел меҳмонхонаҳо азбас ки моҳора ки хонаомон меҳмонхонае, ин мардуми тоҷики мо ки бисёр мардуми меҳмоннавозу меҳмондӯстае, вале дар он мамлакатҳо як меҳмонхона аст. мақсад ҳамун дар бари болош нависондагӣ аст ки ҳамин мақсад чи аст? аз барои худо сохта шудааст. мераи шабта шаб мекунӣ, хӯрокта мехӯрӣ, савобаш ба ҳамун касе ки дар ҳамунҷа асосгузорай расидан мегирад. ав наҳран аҷроҳу, ё касоне ки аз замин об мебароранд. хуб инҳое ки ин корҳоро кардан, вақте ки аз дунё гузаштанд, савоби ҳамин кирдорҳои некшон ба рӯҳшон бародари азиз мерасад. ав садақатан ахраҷаҳо мин молиҳи фи сиҳатиҳи ва ҳаётиҳи, ё одаме ки дар ҳоли ҳаётш, дар ҳоле ки калидои хазина дар дастшай, дар ҳоле ки бигем тамоми контроли пул дар дастшай, вақте мегираву садақа мекуна, баъд чӣ мешавад? мега ялҳақуҳу мин баъди мавтиҳи. ана ҳамин кирдорҳоеро ки ман дар боло, ана ҳамин амалҳоеро ки ман дар боло ёд кардам, ана ҳаминҳо ба рӯҳаш ҳатман мерасад.
یعنی معلوم شد از این حدیث. این حدیث دیگری من در پیش دارم که جناب بخاری و مسلم و ترمذی و جناب ابو داود و همه روایت کردن از ابو هریره. میگه اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث. ببین یعنی انسان از دنیا گذشت مگر 3 نفری هست که نامه اعمالشان نمیپوشه خدا. یکم صدقه جاریه، کسی صدقه جاریه میکنه، راه میسازی، مسجد میسازی، بین مهمان خانه میسازی، آب میبراری، کسی را زن میتی، همه یا صدقه جاریه. او علم ینتفع به، یا از علم دیگرها منفعت میگیرن. او ولد صالح یدعو له، یا فرزند خوبی را که باقی میمونی. اینم حدیث مشهوره که معناش چی است؟ یعنی انسان خانه قبرم که رفت، همین کردارهای نیکش در خانه قبر کمکش میکنند، ثوابش با او میرسه. معلوم میشود که عقیده اهل سنت بر همین است برادران و خواهران عزیز که یعنی کردارهای نیک ما ثوابش به گذشتگان میرسد. این روزا چیکاری که ما هم مثال هر یک روزه میگیریم میگیم خدا پدر و مادرمون رحمت که به خاطر همین عملی صالحی که من کردیستم. یا یک پیاله چای میکنم، 4 موی سفید فریاد میکنم، یک طعام میخورن، یک آیت میخونن، میگیم ثوابش میرسه، زیرا عملی صالح کردیم ما. ثواب عملی صالح بر روی گذشته ها میرسد. این عقیده اهل سنتی و الجماعه است. الله مهربان باز هم نگهبانتان باشد. خداوند بی درد و بی غمتان کند. انشاءالله خیلی کم کم مانده هم شده ماه رمضان. از این لحاظ باز سوال هایی که انشاءالله آمدیستند ما می نویسیم، برای اونها با جواب می گردانیم و اون سوال هایی را که پیشتر وعده کرده بودم در باب دجال و در باب مرده میشنود نمیشنود، انشاءالله اونها هم در عرفه جواب گفتنند. کم کمک بعضی مشغولیت ها هم دارم، از این لحاظ با اون سوال ها نرسیدم، ولی انشاءالله در همین روزهای نزدیک اونها را هم به سمتان میرسانم. آخراً الله همتون نگهبان باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.